ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед, марама дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. агар ягон дигар намуд реклама бошад, марама занг занен, мо маслиҳат мекунем. дар имзо навор аст Camry-ҳои ди арзон, Opel Astra-ҷи састяниҳои вагони ва таги аппарати барои кирпич, яъне ғишт баровардан ҳастай ВАЗ 2107 бо нархҳои 7000 сомонӣ ки нархи арзон ҳастай. грузовой ГАЗ 53 ва ҳастай дӯстон азиз дигар намуд мошиное ки бо нархҳои бениҳоят арзон ки ҳамаш баҳри шумо омода кардем. мошинаҳои советска ва дигар намуд сечкаҳои бениҳоят нархҳои арзон кати ҳастай. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 164 сомону 5 дирҳам. навора сар мекунем, марамат рафтем. якам техникаи фурӯши имрӯза аст бадрон аппарати фурӯшӣ аст ки барои ғишт баровардан, барои ғишти илове ду намуд аппарат аст. якташ дизел, якташ светӣ аст. дар як рӯз мегӯяд то 4-5 ҳазор мегӯяд ғишт, яъне ғишти илове кати мебардорад. ҳамин обу лойша фақат хокша мерезе кати чиз авсуд тайёр карда мебарора. ҳар да аппаратҳо мегӯяд пачкаи кор кардаги нестай, сум дар кӯшида мегӯяд ҳардаша фурӯшида мондиянд. ҳардаш қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. як донаш нархаш 35000 сомонӣ астай, бо арзона мешавад. агар ҳардаша гирем нархаш 70000 сомонӣ мешавад, рон бо арзонтара мекунанд. як дона гап мефурӯшанд, агар фора ҳардашам мефурӯшанд. хоб ина рақамҳои якуминашон аст, баъд рақамҳои Тоҷикистон кор мекунанд, рақамҳое ки тисела намедонам имо дорад ва дуюм рақамҳошон номераи Россия ки инашам кор мекунад. дар номераи Россияшон ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст доранд. як даст гаштага мегӯяд ҳам дизелиша, ҳам светиша аппарати ғишт мебардагӣ. бардорам боз мегӯям ки дар як рӯз то 5-6 ҳазор сомона, яъне ки то 5-6 ҳазор мегӯяд ғишт, яъне мебарад. аз смотря ай кор кардани шумо мекунад, шумо чӣ хел мисол кор мефаҳмонед. размерои кирпич, яъне ҳамин ғиштҳо 36 ба 16, 36 ба 18, яъне ки бо размериша мақсад настрой карда мешавад ки дигар размери калонтар ёки майда монед. ин ҳамин рақамҳо дар занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода мекунам, бо арзон ва муомилаи хубам дорад. мегзарем ба қисми мошинаҳои фурӯшӣ. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст барадорон. ВАЗ 2107 аст ки светои сафед, соли пароишаш 2004 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литр карбюратора мегӯяд соҳибаш, коробкааш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. аккумулятори пач кардаги аст. мошин пол оборот заводи мешавад. балоншам ҳолати корда, салоншам тоза. мошин баъдон ин хеле ки даст як одам да гашта намедонам, қариб 7-8 сола ки мошин якдаста астай. мошин мега 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ва фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ ки боз арзон мешавад ва вариантҳои алишам дорад. ягон Opel Sedan ёки Opel Vectra бошад, мега болоиш пул метем алиш мекунем ки солошон ай 94 мега боло бошад. Opel Sedan, Opel Vectra ба ҳамхали мошина болои мошиншон, яъне шумо да сум метиҳанд. якум рақамошон аст рақамҳои Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки нашам кор мекунад ва дар морди номерои Россияшон ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорад. ина мошинчаи арзон, кадоме то сум каде мегирад 7000 сомонӣ боз муомила мекунанд, кадоме ки алиш мекунад ба Vectra ёки Sedan марама. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra-ҷи аст барадорон, састяниҳои беҳтарин, соли бароишаш 2000 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин бадарон беҳтарин. танировкаи мошин хати ақиб то моҳи апрел то 7 апрел срок дорад. ҳуҷҷатҳои мошин бошад то 3 августа ҳуҷҷат дорад. мошин ягон камбуди надорад, фақат мегири газ метиҳӣ. хадавои кадагӣ, балон пачка, салон тоза. мошине ки хеле ки дасти як одам дар бадрон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҳисор, яъне ки шаҳри Ҳисор да ва фурӯхта мешавад бо нархи 46000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. алиш намешавад то қа суми холӣ. одамое ки кам кардан харидора мега арзон мекунем. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунад. дута рақамҳои Тоҷикистон, якта рақамҳои Россия аст ки
инашта WhatsApp ёки промои дар рақамошон занг мезанед. нархи мошин чӣ хеле 46 та арзонтар мешавад. мошин дар шаҳри ҳисоид на номерош бо падарка мошинча тозака омада мега бинед. дӯстони азиз, агар шумо ҳамин хел мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон аппарат чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маромад роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкҳоро занед ва навора подлисаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Xpero аст. баъдор ҳамин хел ном светои сафед соли 2006 1995 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои маладёжни 4,80%, салон тоза, ҳуҷҷатош нав буштаги аст, мотор соз, раднои классика, магнитофонаш кор мекунад. мошинча нахада хелаки дасти як одамда гаштаест. Daewoo Xpero мошино ҳам хеле ном. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухта ноҳияи вахшта ва фурӯхта мешавад бо нархи 21 000 сомонӣ ки боз арзонтар ва муомилаи хуба дорад. хоб вариантҳои алишам аст. баъд ягон мошиное ки аз ида болотар ам бошад мега алиш мекунем болоиш яъне сум метавад. агар ки нархи навото туғри гира ай ҳамин мошин яъне ки болотар мошинои созтар бошад мега алиш мекунем. якум рақамошон павилён аст. рақамои тоҷикистон ки кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои россия аст ки инаш ҳам кор мекунад ва дар рақамошон ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорад. баъдро мошинчаи нахаду омада бинед мега муомила када метем. агар вариантҳои алиш дошта бошед яъне ки пешниҳод кунед қати ака маслиҳат кунед. мошин дар ноҳияи вахш Daewoo Xpero ҳам хеле ном ҳай кадомеш агар хато хонда бошед бо худтон мефаҳманед. лайкҳоро гузоред, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар киҷое ки метавонед подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии гурзавой. мошини гурзавои газ 53 астае ки самосвал соли 2006 1979 астае ки сӯзишфарош бензин, коробка механика бардорон 6 та балон мегад пачка документош мега доране ки нафтян чанд қасор ки документош мега ҳастае. ҳама ҷош мега 100% мошини газ 53 хелаки даст як одамда кашта. бадрон мошина шумо ин хел набинед. мошин мега 100% айҷош заводи мешавад кагнада ягон камбудӣ мухоза мошин дар дуруни хонада ҳастай ховай намихи мошин кагнада балон пачка мегад документ дорад мегири айҷош заводи меги корта пеш мебарӣ. мошин 100% шуда мехел маълумотоша ба мо фаҳмонда. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи файзобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 27 000 сомонӣ ки нархи арзон бо ҳамирам ягон сум муомила мекунад. ин хел баъдорам хел мошинои 53 ҳамин хел сайстайнои соз 27 та редки меовед. ҳад рақамошо кор мекунад. ҳад рақамошо рақамои мегафон аст. кадометон ки мехаред занг занед боз муомила дорад. дар ноҳияи файзобод 27 000 сомонӣ газ 53 маромад айдаст нати. дӯстони азиз, кадом намуди рекламаҳои техника, мошин, хона, чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад пешкаш кунем. мо дар видео оянда дар видеомо ҷо мекунем. маромад навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 10 баъдорон дубайка тоза соли 2006 2009 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2.4 литре, коробка автоматаи сайстари мошин баъдорон беҳтаринае. кондитсионер 100% кор мекунад. 4 та балон мегад пачкае хадавой дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегад яъне ки ҳоли то 1 сола опшн кадаги аст. ай моҳи 05 мегад кадем опшн 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. салон тоза 4 диска опшн баъдро мошин берасхода фақат мегири газ метӣ. Toyota Camry 2 светои сафед дубайка нархша мега 90 та мегем бо арзонтарам карда мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостони мошин мегад дар дуруни ҳамин шаҳрда гаштаги аст. ин ҳамин рақамҳо шуда рақамҳои TCL кор мекунад. баъдро кадометон агар ҳамин хел Toyota Camry 2 мехарен маромад тамос кунед дига маълумотои пурраша ба шумо фаҳмонда метиҳам. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ мошинои советский аст. баъдро маладёжни ВАЗ 21010 соли 2006-2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. баъдро гази евро 4 дора мега соҳибуш. объем мотор 1.6 литре, коробка механикаи мошин мега ҳолаташ беҳтаринае. моторша мега нав каде мега моторша мега 1.6 16 ай Opel Zafira ҳамин хел гуфта аккумулятор мега пачкай газ евро 4 документош мега то
01/2023 мегад, яъне ки ҳуҷҷат дора ба дрон. Намедонам 7 моҳ дига 8 моҳ дига мешавад. خب ماشینچا میگه 100% سراشنا سوم در کار عموما علیش پالیش نمیشه خیلی ممکن اگه اونجاش خیلی کم کم صرف پینا داشته باشه برای که خیلی توفته است نرخ ماشین بعد 9000 سومانی است نشد ارزان کردن شم اگه در نزدیک کاپوت ممکن میکنن و ماشین در تریتوریا دوشنبه ده 9000 سومانی بسیار ارزان میشود فقط برای آدمانی خریدار ده رقمو شده است مگافون کار میکنه کدوم توی که میخرین دیگه معلومات انیق و پورای 100% از همین رقمو мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст ба дрон сечка светои асфалт ёки сиёҳ. Соли 46-1995 аст ки сӯзишфурӯш дизел е. Объём мотораш 1.8 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска 4.65%. Хоб салоншам хай болимения ба дрон мошинча мега нахадва. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтари ноҳияи Вахшда ва фурӯхта мешавад. با نرخ 27000 سومانی که باز یگان سوم معامله میکنم. اگر اگه واریانت های خوبی آلیشی باشه میگه پیشکش کنین خیلی مصلحت میکنه. واریانت های آلیشی داشته در نوعیه وخشی شهر بختر ده. دوستان عزیز نمی رقمش هستم رقمای مگافون اگر اون رقمش رو کور کنم میتونید که خودشون مصلحت کرده مثال ماشین سودا کنید که آلیش کنین. التماس کرده که بهوده ناراحت نکنه فقط آدمانی آلیش یا که آدمانی میخریدگی ماشین اگر سودا نشده باشه میتونید که شما سودا کرده گیریم برای که ماشین ارزانه ایرا سرازا میخره لایک را فراموش نکنید و نوار را پلیسش کنید در همین نوار همین ماشین فروشی بود تا ویدیو آینده خدا نگهبان شما